ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав роӣ карданд ки мо қабул карда пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо навчунии хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, аппарат, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан агар шумо дошта бошед, маромат сурат маълумот шуд дар WhatsApp имо экран буда 20 имо WhatsApp дора маълумот рӯй кунем, мо реклама мекунем. дар имзо навор аст хонаи фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Бухтар, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе, шаҳри Кӯлоб, ноҳияи Ёвон, Рӯдакӣ, Ваҳдат, Ҳисор ва дигар тарафҳо аст. ҳам замин аст, ҳам хона, ҳам квартира аз шаҳри Бухтар, Ваҳдат, Ҳисор ва аз дигар тарафҳо бо нархҳои арзон. барои ҳамин видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария наст ки аз куҷо ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира лозим аст, мо агар ёфтем ба шумо дар видеои оянда пешкаш мекунем. ва курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 108 сомонӣ. мо бошад навори имрӯза расармеган то охираш тамошо кунем, маромат мерем ба қисми хонаҳои азиз давар кадан котелники бели дача меган иҷара котелники ина кора бинед ҳа итаҳот ина кора бинед бародар ина ҳама бора ҷамъ мекунад ин бародар ора ҳама айқафои кор ина бо гаражи точка доштанистид. салом алейкум созем бачоте тоҷикистон обод мекунем, тоҷикистонмонро месозем. мо дар куҷое бошем фақат ба ёди зану фарзандмон мешем, ба ёди ватанмон мешем. сарбаланд бошед, хонобод бошед, ина бороро бинем бародар. ин ягон ҷое веш нест. ин тоза айдарони кор ма ба шумо барномор гирифтам, ин бародар ра кор кистан. сарбаланд бошед, лабай бачо, лабай. ина салом алейкум, ина бародарои тоҷикистон. ассалому алейкум. басак, зинда кор хуб. зиндагӣ кор боракун, зинда бошед. сарбаланд бошед. мо бо шумо мефахрем, ҷавонмардои тоҷики миёна мустаҳкам баста барои ватану барои зану фарзанди хумо кору меҳнат. сарбаланд бошед, зинда бошед. як муширан тамом, зинда бошед. ина бародароро хамошона мемонам, танҳо шумо занг задам. сарбаланд хонобод бошед. ина бародарои азиз, бинед, сарбаланд бошед. ина кор ра рафтест. ширкати Бахтиёр дар хизмати шумо. ина тамоми чиро бор мекунам, зои мекунам ба ватан. ина сарбаланду хонобод бошед. якам квартираи фурӯшии имрӯза аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Гарадогда назди мактаби 91. духонага квартира аст ки дар чорум мошина қарор дорад, 50 квадрати метр бо обсвои таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ дорад. дӯстон, доми 6 ошхона аст ки дар чорумаш қарор дорад. ремонтҳои беҳтарин, обсвои таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ, телевизор, ҳама шартҳои зиндагӣ. дастрошта мегад фурӯхта мешавад бо нархи 450 000 сомонӣ ки бо муомила ва савдо мешавад. шаҳри Душанбе дар райони Гарадог назди мактаби 91. доми 6 ошина дар чорум ошина 50 квадрат. дӯстон азиз, маълумотои бештар мегад тариқи телефон 450 мега бо савдо дорад. маромат дар рақамо поёмда, рақамои мегафон дастӣ ва WhatsApp дига маълумотро метавонед гирен. ва дӯстон азиз, шумо агар ягон чизои фурӯши, ягон маҳсулот, ягон хона, замин, квартира, мошин, ягон аппарат, ягон говмол, чизе ки барои реклама кардан бошад, маромат сурат маълумот шуд дар WhatsApp имои боло буда 20 дар рӯй кунем, дар видеои оянда фурӯшда реклама мекунем. навора то охираш тамошо кунем. ва дӯстон азиз, аз куҷое ки ба шумо хона, замин, чизе ки лозим бошад нависед, мо пешкаштон мекунем. фақат дастгиртона фаромӯш накунед, я лайка гузорем. ва дӯстон азиз, имконият бошад силкаи навори моро, ҳамин силкаша дар WhatsApp имои худтон падилсаш кунем. мегзарем ба деюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино, Зарафшон. дӯстон азиз, пости чорякорон мегад, кӯчаи маърифатӣ пеши мактаб. аз рӯи калон тақрибан 700-800 метр мегад то рӯи ҳавлира. 4 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 дар хона кардагӣ аст ки об ва свет аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ дорад. дӯстон азиз, ҳаммом дуруштда мегад, ошхона ҳаст, дегхона ам дорад, дегдонхона, хоб якчанд намуд дарахтон, гирди хона маҳкам ва дастрошна фурӯхта мешавад бо нархи 360 000 сомонӣ ки бо савдо дорад. 360 бо савдо дорад. шаҳри Душанбе, Зарафшон, ноҳияи Сино 2, пости чорякорон, кӯчаи маърифатӣ. ягон саволи иловагӣ бошад, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, агар оиди ҳамин хона фаҳмидан, маромат дар рақамои поёмда мегафон аст, занг занен, бештар маълумотша гирен. шумо агар ягон рекламаи хона, замин, квартира, мошин, ягон аппарат бошад, маромат рӯй кунем, мо реклама мекунем. агар шумо хона харид бошед, дар комментария нависед ки аз куҷо мехарен, мо аз фурӯшандаҳо ҷудо карда ба шумо дар видеои оянда видео карда пешкаш мекунем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки аз ноҳияи Ёвон, кӯчаи Спутник. ҳамин хел маълумоташ аз соҳибаш наистааст.
6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 дар хона кардагӣ ҳастае ки об васфедасе хонаи дуушуна ноҳияи ёбон кӯчаи Спутник. хоб 4 хонатон азиз, аловхона, як ҳуҷраи дигар адена ва кондитсионерам дорад дӯстон азиз. Обшин ҷои мақсад ки ҷои гов молам дорад. Дастрош намегад фурӯхта мешавад бо нархи 290 000 сомонӣ ки бо савду муомилааш дар назди хона. дӯстон азиз, ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар оиди ҳамин хона фаҳмидан, марамат шумо занг занед ва саволотона аз соҳибош дода саволотона ответча гирем. ба хотири меҳнатҳои мо як лайкиро фаромӯш накунед, гузоред навори моро то охираш тамошо кунед, имкон боша силкаша падилсаш кунед. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастаи срочная қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, маҳаллаи Наврӯз, хоб пеши мактаби 8. дӯстон азиз, балниса Садиқ пешиш дорад. Духонага квартира ҳастае ки дар чорум мошина қарор дорад, 54 квадрати метраи боб свей таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ дорад. дӯстон азиз, шаҳри Ваҳдат дар маҳаллаи Наврӯз, доми 26. хоб Садиқ, мактаби 8, балниса, обсвет доимӣ ҳаст. дар ремонтча ремонтои беҳтарин ва кухни отделни, балкони 6x2.5 гуфтаги аст соҳибош. дӯстон азиз, обшин охир шароито. нархи квартира мегӯяд 230 000 сомонӣ аст. бо хай муомила ва савдоша мумкин ки дар назди квартира кунанд. рақамҳои соҳибшон рақамҳои мегафон аст. кадоми шумо дар ки лозим ва даркор бошад, маромат занг занед, бештар маълумотша гирин. агар ягон реклама дошта бошед барои фурӯхтан, маромат дар рақамҳои болобуда 20 рӯй кунед, реклама мекунем. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарорада. 4 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 5 дар хона кардагӣ аст. дӯстон азиз, ки 2 та ҳоҷатхона, 1 та кухнӣ, 1 подвал ва 1 ошхона дорад, мегӯяд соҳибош. хоб хона ба шароитҳои зиндагӣ ремонтҳои беҳтарин кардагӣ дастрош намегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ ки бо муомила дорад. 4 сотиқ замин, 5 дарохора, 2 ҳоҷатхона, кухнӣ, қатъи подвалаш ва ошхона отделни. боз навесам дорад. рақамҳош рақамҳои намедонам мегафон аст, ахираш 96. кадоми шумо дар ки лозим аст, маромат занг занед. ва аз куҷое ки хона, квартира, замин лозим бошад, дар комментария мо пурра карда нависед. агар ки мо ёфтем ба шумо пешкаш наёфтем, бо хай сабр мекунем, албатта ки бо хона роӣ мекунам, мо дар видеои оянда бо пешкаш мекунем. фақат як лайки бепула фаромӯш накунед занед ва навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район, повороти тарафи Ҳасанобод. дӯстон азиз, ноҳияи Рӯдакӣ, хоб деҳаи Ҳасанобод. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 дар хона кардагӣ ҳастае ки об ва свет аст. дӯстон азиз, отделни як баня дар дурушай, 3 та дӯстон азиз, 3 дар дигар хона, ошхона ва як подвали дигар отделна, ошхона дуруша. дӯстон азиз, хоб хай обши ҳамаи намуд, мақсад ки шароитораша дорад. як та дигар мегӯяд барои обгирӣ мегӯяд, намедонам бочкаи чай 13 тоннага об ҳастае. документош мегӯяд 100%. дастрош нафурӯхта мешавад бо нархи 280 000 сомонӣ ки бо савдо мешавад. 280. рақамошон аст мегафон. кадоми шумо дар ки лозим аст, маромат занг занед, бештар маълумотша гирем ва аз шумо хоҳиш ки ҳамин силкаи навори моро дар имо, WhatsApp, Telegram, TikTok ё ки ягон Instagram чи сайтҳое боша, ҳам силкаша падилсаш ки то ки дигарро бинанд ва соҳиби ҳамин хел хонаҳо шаванд. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар маҳаллаи Заринкӯҳ гуфтаги аст, соҳибош қитъаи 4, рӯпарои мактаби 4. шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Заринкӯҳ, қитъаи 4, рӯпарои мактаби 14. 7 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст ки ошхона, баня, кухнӣ, дарахтони мевадиҳанда ва дастрош нафурӯхта мешавад бо нархи 175 000 сомонӣ ки бо муомила мешавад. рақамҳои соҳибшон аст вавилон, кадоми шумода аз территорияи Кӯлоб ки хонаи арзон, ҷои нағз мега лозим бошад, маромат занг занед, бештар маълумотоша аз худашон гиред. дӯстон азиз, ба хотири меҳнатҳо бо сакош лайкиро фаромӯш накунед, лайкҳоро занед ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳаштум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, территорияи ноҳияи Рӯдакӣ, маҳаллаи Моҳинав, наздикии Мошинбозор, тарафи Мошинбозор дорад.
6 сотиқ замин масоҳат дорад ки фундаменташ рехтагӣ аст. дӯстон азиз, гидванашта одамо зиндагӣ доранд. Нархаш 75,000 сомонӣ аст. агар ҳамин замин савдо шудагӣ набошад, метавонед шумо савдо карда гирем. тарафи мошивозода болотар шуда ки ҷӯсам тарафҳои обшим ноҳияи рӯдакӣ дохил мешавад. хоб мақсад ки 100 квадрат шуда немхели фундамент рехтагӣ уже ҳаст. ягон саволтон бошад, ягон маълумотон бошад, агар оиди ҳамин рақам мақсад ҳамин чизо рақамҳои поёмда WhatsApp дигар чизо маромад тамос гирем. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ. мегӯяд соҳиб бош, не куҷоштан нагуфтам, бо худтон маълумот ча мегирем. шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. обши мумкин ки поёнои корвон бошад. бо хай маълумоти бештар тариқи телефон. духонага квартира аст ки дар якум ошина қарор дорад. 42 квадрати метр бо свет тамин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня, термис, обши ва ҳамин квартира мегӯяд бо ҳамаи чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад. бо маълумотча мегирем. маълумотча соҳибшам хел пешкаш карда бо чизи чора. нархи квартира 280 та бо муомилада ремонт дорад. 280 та нархи квартира. рақамошо мегафон аст. ягон саволтон бошад, ягон маълумоти ҳамин квартира, агар ягон маълумот хоҳед агар фаҳмидан оиди ҳамин квартира, маромад занг занед. то қад суми холия мега алиш балиш мешавад, маромад дигар маълумото аз рақамҳои поёмда. мегзарем ба даҳам хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ деҳаи ҳуснободда. 3 сотиқ замин мансуҳат дорад ки 4 дар хона кардагӣ аст ки якта каледор аст ки берун мегӯяд шикатор кардагӣ. хоб документош мега ҳамаш садасон аст. нархи хона 250,000 сомонӣ аст. бо савдо дорад. дуруни хонаҳо уже ба фикрам ки тайёр аст. нархи хона 250,000 сомон аст бо муомила ва савдо. хонаи навсохт, шаҳри ноҳияи рӯдакӣ, деҳаи ҳуснободда. ягон саволтон бошад, маромад дигар маълумотошо аз рақами поёмда гирем. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, шаҳри Қурғонтепа, обшин пеши гаи вилоятӣ, дӯстон азиз, пеши Нихӣ ва наздикии вокзал. духонага квартира аст ки дар дуюм ошина қарор дорад ки доми 8 ошона аст ки 56 квадрати метр. боб свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня, ремонтҳои беҳтарин. дар пеши мақсад дом гаи вилоятӣ, мактаб, масҷид, мағозаҳо ва мақсад Нихӣ, бозори шаҳрам наздик ва вокзал, обшим бозорҳо наздик ҳастанд. доми 8 ошона дар дуюмаш. нархи квартира 350,000 сомон аст. бо муомила савдо дорад. рақамҳои мегафони соҳибшон аст. кадоми шумо ки мехарем бештар маълумотша аз худашон гирем. дӯстон азиз, шумо агар чунин квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ, замини холӣ, ягон аппарат, ягон техника бошад, маромад рӯй кунед, мо реклама карда мемонем. агар ягон хона хара бошад, дар комментари наздик аз куҷо хона мехарем, мо дар видеои оянда аз фурӯшандаро ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда.